бар асари сӯхтор дар шаҳри Москав миёни 7 нафар ҳалокшудагон 1 нафар шаҳрванди Тоҷикистон ҳам будааст. сафи занҳои муҳоҷиршудаи тоҷик нисбат ба солҳои қаблӣ афзудааст. Катаюн Риёҳӣ, ки дар филми Ҳазрати Юсуф нақши хонум Зулайхоро бозидааст, боздошт шуд. Толибон силоҳу амволи Абдулҳамиди Хуросонӣ, яке аз қумандонҳои тоҷиктабори зодаи Паншерро мусодира карданд. бар асари сӯхтор дар шаҳри Москав миёни 7 нафар ҳалокшудагон 1 нафар шаҳрванди Тоҷикистон ҳам будааст. тавре РИА Новости хабар медиҳад, тибқи маълумоти пешакӣ байни 7 нафар фавтидагон ҳангоми сӯхтор дар анбори гулҳои майдони Комсомольская дар маркази Москав 1 нафараш шаҳрванди Тоҷикистон ва 5 тани дигар шаҳрвандони Русия буданд. дар ҳамин ҳол аз сафорати Тоҷикистон ба хабаргузории Азия Плюс ин маълумотро тасдиқ карда гуфтанд, ки айни замон ҷиҳати дақиқан муайян кардани маълумоти мазкур бо мақомоти дахлдор ҳамкорӣ рафта истодааст. мақомоти Москав ба расонаҳо гуфтанд, ки ҷиҳати маълум кардани шахсияти фавтидагон ташхиси судӣ тиббӣ таъин шудааст. сӯхтор дар як бинои майдони Комсомольская рӯзи якшанбе 20 ноябр рух дода, оташ майдони 2500 метри мураббаи анбори хиштро фаро гирифтааст. сабаби сӯхтор вайрон будани дастгоҳи барқии гармкунӣ ва реҷаи садамавии кори шабакаи барқ унвон шудааст. назар ба соли 2010 муҳоҷирати меҳнатӣ дар 9 моҳи соли 2022 коҳиш ёфта, вале сафи занҳои муҳоҷири тоҷик нисбат ба солҳои қаблӣ афзудааст. моёншо Маҳмадбекзода, директори пажӯҳишгоҳи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, зимни як барнома дар Интерньюз дар Тоҷикистон гуфтааст, аз Тоҷикистон дар соли 2010 736466 нафар муҳоҷир буданд, ки аз ин 79632 нафар зан буданд. дар 9 моҳи соли 2022 аз Тоҷикистон 534258 нафар ба муҳоҷират рафтанд, ки аз ин 92826 нафари онҳо занон мебошанд. ба гуфтаи Маҳмадбекзода, дар 10 солаи ахир омори аз ҳама баланд дар робита ба муҳоҷирати шаҳрвандони Тоҷикистон дар соли 2013 ба қайд гирифта шудааст. дар ин сол 799699 нафар тоҷикон ба кишварҳои гуногун муҳоҷир шуданд ва аз ин теъдод 100875 нафар занон дониста мешаванд. аммо омори аз ҳама баланд вобаста ба муҳоҷирати занон дар соли 2014 ба қайд гирифта шудааст. дар ин сол 106416 нафар занон ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд. ёдовар мешавем, ки раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон зимни нишасти кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Русия дар шаҳри Остона бо муроҷиат ба раис ҷумҳури Русия Владимир Путин гуфта буд, ки ҳамасола беш аз 2 миллион нафар аз Тоҷикистон ба Русия сафар мекунанд. Катаюн Риёҳӣ, ҳунарманди машҳури синамои Эрон, ки дар филми Ҳазрати Юсуф нақши хонум Зулайхоро бозидааст, ба далели ҳимоят аз эътирозоти ахир дар ин кишвар боздошт шуд. ба гузориши расонаҳои Эрон, Риёҳӣ ба ҷурми интишори муҳтавоҳои дурӯғ ва кӯмак ба ошӯб таҳти таъқиби қазоӣ буд ва дирӯз дар манзилаш дар яке аз бахшҳои атрофи Қазвин боздошт шудааст. гуфтанист, дар пайи ҷонбохтани Маҳсо Аминӣ, духтари ҷавони эронӣ, дар 13 сентябри имсол дар боздошти гашти иршод дар Теҳрон таҷаммуоти эътирозии густурда дар саросари ин кишвар баргузор шуд ва ин эътирозот ҳамчунон дар дохилу хориҷ аз Эрон идома дорад. толибон силоҳу амволи Абдулҳамиди Хуросонӣ, яке аз қумандонҳои тоҷиктабори зодаи Паншер дар Афғонистон, ки аз сӯи толибҳо дар аввал масъули амният дар ин музофот таъин шуда буд, кашида гирифтаанд. тавре хабаргузории Спутник Афғонистон бо такя ба рӯзноманигор Башир Аҳмад Косонӣ иттилоъ медиҳад, тамоми аслиҳа ва амволи Хуросонӣ, ки дар маҳаллаи хайрхонаи Кобул буд, мусодира шудааст. тахмин меравад, ки ин як вокуниш ба шикоятҳои Хуросонӣ ба расонаҳои мухолиф дар бораи раҳбарони толибҳо мебошад. вай ахиран дар Твиттер навишта буд, ки аз хидмат дар сафи ин гурӯҳ худдорӣ мекунад, зеро дар он ҷо паштунҳои ҳилмандӣ ва қандаҳорӣ ҳукмронӣ мекунанд. ба хусус вазири дифоъ Муҳаммад Яъқубро зикр намудааст, ки аз рӯи меъёрҳои қавмӣ афроде мисли Хуросониро таҳқир мекунад. маврид ба зикр аст, ки фармондеҳи пешини амниятии вилояти Паншер моҳи октябри соли равон низ изҳор дошта буд, ки фармондеҳи сипоҳи марказии толибҳо аз ӯ хост таҷҳизоту афродашро таслим кунад.
аммо Абдулҳамиди Хуросонӣ бо ишора ба раҳбарони гурӯҳи Толибон мегӯяд, ки бояд роҳбарони Аморати Исломии ҳукуматро бояд қавмӣ накунанд.